бо умеде ки шумо ҳамагӣ хубу саломат ҳастед, мо дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони барномаҳои ҳамешагии Комент Шоу. барномаи моро аллакай медонед. дар ин барнома мо одатан оид ба ҳаёти шоу-бизнес ва ҳамчунин хабару гузориш ва наворҳои шабакаҳои иҷтимоӣ гуфта гузашта онҳоро ба шумо шарҳ низ медиҳем. бале, ман Неъмат Салимзода масъулияти барномаро бар дӯш дорам ва умедворам ки ба шумо дар ҳар нашри худ чизҳои ҷолибу диданӣ ва фаҳмиданиро пешкаш менамоям. аз шумо хоҳишамон ин аст ки барномаҳои моро то охир тамошо карда дар зери рилсҳои мо ва дар зери видеоҳои пурраи барнома дар YouTube канали мо фикру назари худро бинависед. акнун мегузарем ба идомаи барнома. дӯстон, дар оғози ин нашри барнома мо мехоҳем дар бораи моҷарои шикояти сарошпази машҳури турк Бурак Оздемир бар зидди падараш гуфта гузарем. гап сари он ки Бурак Оздемир ҳафтаи қабл нисбат ба падараш бо иттиҳоми қаллобӣ ва суистифода аз ном ва номномаи ӯ, яъне бренди тиҷоратиаш ба додгоҳ шикоят карда гуфта буд ки падараш бидуни иҷозат ва огоҳии ӯ шӯъбаи истанбулии ресторанашро фурӯхтааст. вале падари Бурак баъди расонаӣ шудани даъвои писараш ки ӯро ба қаллобӣ ва суистифода аз ному тасвираш муттаҳам карда буд, дар гуфтугӯ бо яке аз рӯзномаҳои пурхонандаи Туркия Миллият ба ин вокуниш кард. исмоил Оздемир даъвои писараш дар робита ба фурӯши шӯъбаи ресторане дар Истанбул бидуни огоҳии ӯро нодуруст ва беасос номид. вай писарашро мавриди сарзаниш қарор дода мегӯяд ки ҳамсари собиқаш модари Бурак дар пушти ин шикоят аст. ӯ ҳамсари собиқашро муттаҳам кардааст ки писарашро водор карда то алайҳи падар шикоят кунад. исмоил афзудааст ки дар солҳои гузашта кӯмакҳои молӣ зиёдеро ба Бурак Оздемир ироа карда ва ӯро ҳимоят кардааст то битавонад ба муваффақиятҳое ки мехоҳад даст ёбад. гузориши расонаҳо нишон медиҳад ки даъвои Бурак ва падараш як баҳси хонаводагӣ низ ҳаст. падари Бурак Исмоил Оздемир солҳои пеш аз ҳамсараш, яъне модари Бурак Оздемир ҷудо шуд ва ин гусехтагии равобити хонаводагӣ боиси мавқеъгириҳои зидди падарии ин сарошпази маъруфи турк шуд. исмоил Оздемир таъкид кардааст ки Бурак генҳои модарашро ба мерос гирифтааст. ӯ бо падар душманӣ дорад. ман дар аввал ба ӯ хеле кӯмак кардам ва тарҳи тиҷораташро сарпарастӣ кардам. агар 2 сол қаблро бибинед, дар он ҷо чизе вуҷуд надошт ва Бурак ҳам набуд. ба навиштаи расонаҳо яке аз масъалаҳои дигаре ки сароғози шикояти Бурак алайҳи падараш гардидааст, кӯмакрасонии ӯ ба осебдидагони зилзилаи вайронгари Туркия будааст. падари Бурак мухолифи кӯмакрасонӣ буда ва гуфтааст ки кӯмакрасониҳои Бурак Оздемир танҳо ба хотири таблиғ ва шӯҳратёбӣ аст. падари Бурак низ ошпаз буд ва ин кор як нав шуғли хонаводагӣ ба ҳисоб меравад. Бурак дар синни ҷавонӣ дар ресторани падараш кор мекард ва ошпазиро дар он ҷо ёд гирифт. вақте дар соли 2011 аввалин бор шӯъбаи ресторани худро боз кард, дар ин кор падар ва хоҳараш ба ӯ аз нигоҳи молӣ ва моддӣ кӯмаки фаровон карданд. Бурак Оздемир дар як муддати кӯтоҳ ба таҳияи хӯрокҳои хушлаззат ва барномаҳои таблиғотӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба як чеҳраи маъруфи сатҳи минтақа ва ҳатто ҷаҳон бадал шуд. силсила ресторанҳои ӯ дар бисёре аз кишварҳои Ховари Миёна ва Осиёи Миёна фаъолият мекунанд. дар Қатар, Имороти Муттаҳидаи Араб, Миср, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва ҳатто Покистон ресторанҳои ӯ кор мекунанд ва яке аз корофарони муваффақ ба шумор меравад. дар тозатарин навори инстаграмаш Бурак Оздемир тарҳи нави ресторани тозатаъсисашро дар Истанбул нишон медиҳад.
бурак оздемир ошпаз аст ки аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва таҳияи ғизо ба маъруфият расид. ӯ бар иловаи доштани ресторан дар шабакаҳои иҷтимоии Instagram ва YouTube низ маъруф аст. ӯ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ дар маҷмӯъ 27 миллион боздидкунанда дорад ва ҳамеша наворҳои ошпазиашро нашр мекунад. дар хусуси зиндагии шахсии ӯ маълумот дақиқ нест ва ӯ алоқае ба ифшои масоили хонаводагӣ надорад. даъвои ӯ бо падараш нахустин мавридест ки нишон медиҳад ӯ бо модараш зиндагӣ мекунад ва солҳо қабл аз падараш ҷудо шудааст. тибқи навиштаҳои рӯзномаҳои туркӣ сарвати умумии бурак оздемир ба беш аз 11 миллион доллар расидааст. як нуқтаи ҷолиб дар тарҷумаи ҳоли бурак оздемир ин аст ки ӯ асолатан курд аст ва гузаштагонаш аз кишвари Сурия ба Туркия ҳиҷрат карданд. тибқи иттилои расонаҳо мурофиаи додгоҳи падару писар қарор аст моҳи сентябри соли равон баргузор гардад. додгоҳ чӣ ҳукм мекунад вақт нишон хоҳад дод, вале имрӯз даъвои падару писари ошпаз дар расонаҳо баҳсҳои доғеро ба вуҷуд оварда аксари мардум шикоят нисбат ба падарро ғайриахлоқӣ унвон кардаанд.